Ассалому алейкум, подписчикам ва тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Абдуллоев. Чиқаре ки медонед, хеле шид ки видео накардем. Сабабиш давай буд ки ая тараф имтиҳонои маркази миллии тестӣ, ая тарафи дигари як моҳ шид ки телефон вайрон буд. Ва телефон асос кардем, иншоалло дар оянда видеои беҳтарина тайёр мекунем. Мегзарем яъне ба мавзӯи худмон. Аввалан акай Али Акбара табрик мекунем барои 100 000 подписчик. Акай барои мо ҳам тоқа хирсандии тунес, хирсандии мо ҳам ҳастай ки яке блогерои тоҷик 100 000 подписчик ҷамъ карда. Орзуманди ваем ки 1 миллион 10 миллион ам бираси яка модам насиб кунад. Ва бародаре ки хоҳиш карда будан руд прав задан дар телефон ва визлом кардани бозиҳо. Рости гап ма ҳамин мавзӯъро тайёр накардам, лекин дар як канали як бародари дига ҳастай. Ма ссилкаша дар поёни ҳамин видео мемонам, метавонед ромада тамошо кунед. А мавзӯи имрӯзаи мо боша як эффекти нав, ям тарзи монтажи нав. ҳозир видеоро тамошо кунед ва агар маъқултон шид лайк монед, комментарий кунед. Дар видеои оянда тарзи монтаж карданша шуморо нишон метавонам.